Канали мо дар сомонаи YouTube MC Шурик TG. MC Шурик. Якта якта. Якта якта. Якта якта. Йоу. Якта якта. Asia Records. Якта якта, қадам зада рафтестам ту дидести. Якта якта, ёфтестам ранги ту ози ту нести. Якта якта, ма хондум, эҷод кардам ту бести. Нара гуфтум хӯруд мекунанд барои як дереси. Якта якта, қадам зада рафтестам ту дидести. Якта якта, ма ёфтестам ранги ту ози ту нести. Якта якта, ма хондум, эҷод кардам ту бести. Нара гуфтум хӯруд мекунанд барои як дереси. Диди як оқибати кайф сафову хандат, ба чӣ рӯзо овардан ҳаёти фаче то абад. Диди ҳаёт номард қоил шиди ба дардом. Ана ки тоқат ки бинум ку твари ҳаром. Дига нестай каса ки ба миллион мехаридакта. Дига бестак намегум бра каса мерасидакта. бугу ки фаҳмидамта, бугу ки бигирата. ура мужезай бачидай тувуо бидидатам. виновати вардор сарта гиряна ки ҷавоб таканни. нури илоҳӣ кани кирта вурумоле ки бидмезе бидакта. ба ҳусни худо додд ба қошакои сиёҳу ба ҳаёти озодд кани. номуси инсонӣ ки ҷоши дуқанозд роҳати пасадани ма пеши ёбри хосд. афсус хатое карди дила канди эреша. qosh сиёҳи бах сиёҳи танфурӯши беандеша. якта якта эътирофтан касое дӯстшон дошти. мара аввалда шикастина ки охирда монди. худуда дарёи ғамхуни дил мехри ба ҷои. хиёл мекунам нафаҳмиди чи эрашки ҷудоӣ. дар биги ту сухтанта бинуму ба ҳолат хандам. бинум пас бидани тирам байни авлоду мардум. якта якта ҳамсояо тира дида кунам то ба орзуи давраи духтарита бугу. Якта якта, қадам зада рафтестам ту дидести. Якта якта, ёфтестам ранги ту ози ту нести. Якта якта, ма хондум, эҷод кардам ту бести. нара гуфтум хӯруд мекунанд барои як дереси. якта якта, қадам зада рафтестам ту дидести. якта якта, ма ёфтестам ранги ту ози ту нести. якта якта, ма хондум, эҷод кардам ту бести. нара гуфтум хӯруд мекунанд барои як дереси. ози ба ҷои ту дига касаи ё хуши гарда. садқаи холи бари рӯшки дӯстуш медорам ганда. якта якта этиканда уда меҳра дода мерам. талош накуна салама уже гарени серам. эту вай ханде фалшифка да ишқи ноза тирам. имрӯз қул кадан ҳу задида чанги оброд биханда ки кинато ва ашки ту пеши чашмонда. ишқи ту бози чешид ки мондам таги помда. якта якта чи бояд каска дести эхоз город. якта якта туи дугоната дида фиғонат баланд меброя ва ашки чашм мешава қатор. чизе ки ту ай даст додӣ намешава барқарор. якта якта корои мекунӣ медонӣ рискай ба умеди хирург наша ози 2020. нестай дигар ривояте гузарониш кам бағалда. фикр андеша бояд кад пешай ҳархе бағалда. хиса ҷиқидану фахр кадам ба ҳусни зебот. ҳози зори касе ҳасти айғам битияр наҷот. нола дори зора дори неки нишона метиш. тоба дори бона дори намезебата нолиш. хубуш ма дига нагум просто ай ҳаётин мерам. якта якта сураттота дардода гум када меҳрам. мара бахш асал ки малоиқи дигарам. мара бахш нагу ҳози дига ай ҷигарам. якта якта қадам зада рафтестам ту дидести. якта якта ёфтестам ранги ту ози ту нести. якта якта ма хондум, эҷод кардам ту бести. нара гуфтум хӯруд мекунанд барои як дереси. якта якта қадам зада рафтестам ту дидести. якта якта ма ёфтестам ранги ту ози ту нести. якта якта ма хондум, эҷод кардам ту бести. нара гуфтум хӯруд мекунанд барои як дереси.